Yeah, FM Production Fari Imruz Dardi Oshikora Marui rap ovardam. BBM Record. Awal salom aleikum oshikhoy gam dida vat salom aleikum kasoy ke garibidan oshikhoy nom navis shum kadem da hamire bakhshidam meshashimo da iname qakuplet behruz megam asokina matohol intizorum sokina boshad da ishq beruz bavari nadora yoki oshiq meshad dilovar faqat gam bina maktab 45 da yakun vo khori bo maftuna said tarona vafojan hangoma merob said dara sifi 5 dusme dora Daler boyodi munavar чанд қатай пушти сухти утда бовар накадак даже уқа гапш гуфти анвар мафтуна мактаби сиёвон ошиқи якдигаран худо хушбахш шаванд ҳар дутон исроил аҳдия додан вадаи якумра нека хиёнат дида нашидан во якҷоя фаридаи шаҳри тузи ту бары салим яктай умеҷон фатона мегада ишқим бовар надори масу тахминаш қати то зира во якҷоя некру шаҳзода мега даре бигӣ номи мора Идрис Марҷона Сулаймон София хон тавалло ҷами дилноза хиёнат дил мегуфтад ҷо фирӯз хайри нисора намехоҳа бинарӯ шаҳидматулло моҳ мега интизорам бӯи мӯҳша мактаби 31 фарҳод мега фарзона ошиқи чашмоҳи сиёҳтум ки ҷо рафте ай бари ма раҳим ва беназир натонисан бишавен якҷо давра донишҷӯи сомон ошиқ да зуҳро Идрис Марҷона аввал нафрат ба дӯстдори сиён рухсора мега да гапон бовар надори аъзаму мадина се моҳ меша ки якҷоян ҷоҳонгиру шукрона орзуи хушбахтӣ доранд муҳаммад шаҳзода 4 сол ишқи мактабӣ баъди мактаб да насиби бача меша ғарибӣ баъди 4 моҳ да тели муҳаммад меояд зан хабари дуруға меташ мега мара туи кадан мактаби да аҳлидин ва мунира ишқи мактабӣ доштем ки ҷо рафти ай бари ма сиёвуши нозия муқимҷон ҳарфи мемега раҳиму беназир субҳон ҷами гулноза маҳбубҷон хиёнат мебина ай тарафи зулия ливер ҷами шабнам баробаршон ҷидоӣ ай наҷмиддин шоира мегуфт шоира туи кад рафт далел ай дилноза хиёнат дидагай 4 тараф суннатулло мой бурад хушбахш шаванд қати шукран ишқи донишҷӯӣ да дили шаҳнозу комрон ба хақати ситора шинос шавед дар донишгоҳ баъди ғариб шидак бача шу кардагу бевафо суннат мавлуда меҳрубон қати шабнам анас майлон дар мактаби 8 солан якҷоян бо ҳам